ассалому алейкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Видеои имрӯзаи мо оғоз мешавад аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, ноливои дарвоза, дуюм ряд. Беҳтарин материалояй барои арӯсако, барои тӯй набинед. ҳозир инҳоро распродажа кардаган ҳамроҳи чухолошон 160 сомон. нархи 3 метраш ино қиматтар буданд, 250 мефурӯхтанд. ҳозир боша распродажа шидагия 160 сомонӣ. ҳозир ма ба шумо рангоша якта ба якта нишон метиҳам то охири видеоро тамошо кунед. материалои қиматӣ ҳам ҳаст охирои видеода, метавонед аз онҳо интихоб кунед. айна 160 сомоно, айнаи рангаш хушрӯвай бежавӣ, сабз дора, сирх дора, кабуд дора, ҳамашон ҳамроҳи чихолошон 3 метраш 160 сомон. анамин намуд чихолдоро набине бо нигина доран, ҳам нигин доран, ҳам вишивка. хеле ки дидед ҳамаша айдур нишон додум рангоша. анаи ваё 350 сомон. ино чорни принсиян, комбахти не чорни принсиян, ами вишивка доро. метавонед аз ино харидорӣ кунед. як либосаш 350 сомон. ҳозир дохили ҳами дукон медроем, дигар чизоша ба навор мегирам, дигар материалошона. беҳтарин материалора распродажа кардагиам. хушрӯвай. умеддорам ки писандтон мегардад ва дар охири видео бо якчандтаи дига новинкае, ӯ новинкаорам нишон метиҳам. инаи вишивкадорое ки мебинед, чорни принси, ҳамашон 350 сомон як либосаш. марҳамат, кадомиш дар корай, доставка дорем. мисол бо чандта агар аз ҳамин дукон харидорӣ кунед, бо арзон мешава. ана ин ваё чӣ мегӯянд, королевский арабский шолко. инора медонед нархошон 500 сомонӣ буданд. 500 сомон буд. ҳозир боша распродажа шидагия беҳад зиёдаи гулошон ҳархелай. ҳозир якта ба якта ҳамаша нишон метиҳам. иҷада распродажа шида 350-380 сомон. агани 500 сомон буданд ҳамин намудо. на марҳамат, тамошо кунед ҳами гулмайдоош, ҳами арабский шолко, ҳамаш ҳозир 350-380 сомон. набинед чӣ хушрӯванд ҳамашон. гулои ҳархела доранд, рангои ҳархела доранд. гули майда хоҳед, гули майдаш ҳастай, гули калонаш ҳастай. инаи дурунда инамино ҳамаш ҳамин нарханд. 350 сомон, 380 сомон. беҳтарин гулои фасон. рангошонам ҳозир ҷада моделош бисёрай, яъне мо гулошон ҳархела бисёрай. ҳамаша ҳозир қисми поёншам нишон метиҳам. баъд инчунин чихолдороям распродажа шидагия чихолдорои 600 сомона ӯошам нишон метиҳам. ира бинед чихе ино рангошон бисёрай. барои тӯи бисёр менависанд ки намихе материалои арзонтар нишон тиҳед ки мо интихоб карда тавонем. марҳамат, бинед ҳами дуконе ки ҳозир ма ба навор гирифтаистам. материалошон беҳад зиёдай ва тез амхе распродажа мекунанд. мисол бори нав ки омад, ин боре ки мақсад 6 моҳ пеш, 5 моҳ пеш омадагия, ина бо распродажа карда нархи арзонтар кати мефурӯшам. ина марҳамат, инами қисми поён ҳамаш 350-380 сомон як либос шай. инамино махсусан беҳад қимат буданд. хушрӯ. агар намедонам 6-7 моҳ пеш видео ман дидагӣ бошед, анами материало уҷа ё 500 буд ё 600 сомон буд дар видео. ҳозир боша нами 350 сомон, 380 сомон фурӯхта истодаанд. ина гули калонаш, лавдоманӣ бар ин меоя. и гул калонаш метавонед аз инаш интихоб кунед. анаи чихолдорое ки мебинед 450-480 сомон нархошон. ино 600 сомон, 550 сомон буд нархошон. иноям аз анамун арабский шолко гулои ҳаваяй, вале
сетчниёшан. Ина марҳамат, ина гили занҷабилак буд. Мо чанд арӯсакда харидорӣ карда будем. Медонед 550 ё 600 сомон буд нархш. Ҳозир боша чӣ тавре ки дидед 450 480 сомонӣ. Рангошон беҳтарин рангои ҳамаш хадавои хушрӯ. Ана ин нусхаошам ҳастай. Ҳаминоям чанд сорт доранд. Ино сортҳои тозаошай, сортҳои хубшай. Ина чӣ тавре ки мебинед ҳозир ҳамё вайш буд, шолкош буд, шумо дида будед. А инош боша сетчниёшан. Чӣ холошон кати ҳамин нархай. Ози дохили дуконам медроем, уҷадам бисёрай. Ози навинкоша ки мебинед. Ана ино ҳозир ҳамин нарх шидай. Ине ки 500 буд, 600 буд. Ҳозир чӣ хеле дидед 450 шудагиай. Ана ҳозир бори наве ки омадагиай. Увора нишон метам ки ваё чанд сумай. Интихоб кунед, дар WhatsApp нависед ё голос равон кунед кадом материале ки маъқул мешава. Мо доставка дорем. Ана ино боша арабски шолкора навинкошай. Ҳамаш вишивка доранд. 600 сомон ин навинкоҳо. Як либосаш 600 сомонӣ. Ҳозир чихолдоршам ҳамин чизора ман нишон метам. Ин шолкош, арабски шолкош бе чихол пӯшида метавонед. Бисёр вақт менависанд ки барои чихол харидан дар кора ё не. Не дӯстони азиз, метавонед бе чихол пӯшида. Айна ин намудош боша бо 500 сомониан, 600 сомониан. Ина марҳамат 600 сомоноша бинед чихо хушрӯ. Ҳамаш бори нав. Иям гулои фасони аҷоиб дора. Лавдоманиан. Турай лавои доманшон дабо. Хе барои арӯсако. Танаи материал вишивкай. Гулои майдаи вишивка дора бо. Барои арӯсако хушрӯайда ино. Сабукан ҳам. Ина гулои нав. Чиққа гулои хушрӯ. Бине. Аҷоиб фасон гуло омадагиай. Ози ҳаминора ҳам чихол дороша нишон метим, ҳам ана ин комбахтиёша нишон метим. Ана мин намудош комбахтияй. Нархшон 1100 сомон ин нусхора. Ира то 1500 ам мефурӯшанд. Иҷада боша 1100 сомонӣ нархи 3 метраш. Нархи ами як либосаш. Лавои доманушам хе гипюр омадагиай. Гулошона чӣ тавре мебинед. Хе бромадаги 3D баринай. Инора паплиниш ама видео када будам, намедонам паплиниш 600 сомон буд. Айне ки мебинед комбахтишай. На марҳамат, ин қисми поён бошад. Нархошон 700 сомонӣ. Боло ва ин қисми поён ҳамашон нархошон 700 сомон. У ғавсо, у комбахтиё 1100 сомон буданд. Ана ин чихолдорошай дӯстони азиз. Ҳамин навинкора чихолдорош иноям 700 сомон. Бисёр гулои хушрӯ. Нусхаҳои аҷоиб барои арӯсако. Сеточни меган намудоша. Аммо арабски шолкора нусхаи сеточниш. Қисми боло ҳамаш 700 сомонӣ. Ози поёншам нишон метим чӣ ҳастай. Аз инам метавонед ки интихоб кунед. Аниҷада ғавсакошонай. Ин ғавсакош бо арзонтаракай. Ин намудош 700 сомон будай. Ё комбахтиёша. Комбахтиёи 1100 сомона дора. Комбахтиёи 700 сомона дора. Ин агар маъқултон бошад, мо тавассути почта равон мекунем. Бораи 3 ҳафта то я моҳар ҳафта мераса. Нархи доставка бори дигар такрор мекунам ки нархи доставка 3 кило бор гиред 160 сомонай. Агар 10 кило гиред 370 сомон мешавад. Пули ами раҳш. Ина чихолдори 700 сомонаи фасо. Хулас дӯстони азиз, анами хел материалҳои хушрӯ буд имрӯз. Агар барои шумо дар кор боша бори дигар такрор мекунам, биёед корвон каси дар Тоҷикистонай тарафи Пажарка 012
дуюм ряд. Ҳамин дуюм ряд биёед магазини беҳад калонай распродажошон дар берунай. 600 сомона нами намуд арабскиям. Арабский шелк меган. Ҳамаш сангои сваровския. Ино арзон шудагия 900 сомон буд. Ҳозир бошад распродажа шудагия 600 сомонӣ. Агаришам дар кор бошад нависед, инам доставка дора.